Assalomu alaykum. Ustozi aziz, salom, shuma khub. Opa! Анаин нерӯи тоза, нерӯи қавӣ ин аст ки имрӯз аз оғози шоу барномаи Варши Кавитан ба мо як маҳаки асосӣ, як нерӯи тозазам гардид. Салом бинандагони азиз, ин шоу барномаи Варши Кавитан аст ки имрӯз боз манзуратон мегардонем. Дар меҳмонии мо ширкат доранд устоди гироми қадр, шахси барҷаста, нафаре ки имрӯз маҳбуби дилҳо ҳастанд, устоди азиз Муҳаммад Али Маҳмадов. Assalomu alaykum do'stoni aziz. Assalomu alaykum mehribonон. Assalomu alaykum muxlisои ман. Зинда бошед. Саломат бошед. Ман фикр мекунам ки имрӯз бо суҳбатҳои самимӣ, бо суҳбатҳое ки баъзан маврид, яъне ҳунари аслии устод ки фикр мекунам имрӯз дар барномаи Варши Кавитан ифшо мегардад, тавъамии варзиш бо ҳунари касбии устод, ҳунармандӣ ки беш аз 70-80 филмҳо дар филмҳо нақш офаридаанд, суҳбат хоҳанд кард. Абдурафи тамоми таърихи мана медонистааст. Один великий мыслитель сказал следующие слова. То тавони дӯстонро гум макун, дӯстони меҳрубонро гум макун. дар ҷаҳон бедӯст будан мушкил аст. мушкил осон кун касонро гум макун. ҳунарманди халқии тоҷикистон, актёри барҷастаи ҷаҳонӣ, дорандаи ҷоизаҳои давлатӣ ва байналмилалӣ Муҳаммад Али Маҳмадов 21 декабри соли 1951 дар шаҳри Душанбе дар оилаи зиёӣ таваллуд шудааст. оғози фаъолияти ҳунарияшро аз санъати мусиқӣ оғоз намуда, ҳамроҳи дӯстон аввалин шуда дар ҷумҳурӣ ансамбли дӯстонро таъсис дод ки гурӯҳи рок номида мешуд. соли 1972 омӯзишгоҳи ҷумҳуриявии рассомии тоҷикистонро хатм намуда, солҳои 1973-1974 дар коллеҷи мусиқии тоҷикистон таҳсил кардааст. соли 1984 барои офаридани симои ҷавони муосир сазовори ҷоизаи комсомолии ленинии тоҷикистон гардидааст. худи ҳамон сол ба ӯ унвони фахрии ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон дода шуд. аввалин нақши худро соли 1978 дар филми ошпаз ва овозхон офаридааст. соли 1984 курси коргардониро дар шаҳри Москва хатм намуда, солҳои 1986-1992 актёри театри Нимҷазираи Москва буд. зиёда аз 70-80 филм нақш офарида, ҳамчун коргардон ва продюсер фаъолият намудааст. Муҳаммад Али бо нақшҳои беназираш на танҳо дар Тоҷикистон, балки дар қораи ҷаҳон низ маҳбуби дилҳо буда, мардум ба ӯ эҳтироми хос доранд. ӯ дар бисёр филмҳо нақш офаридааст. Барашек забредал к Юсуфу. Кто его прикормил? Сегодня вечером придет Лакшар. Хорошо. Ты организуй там все и понаблюдай за Лакшаром в течение дня. А вечером Бавра пришлю. Там патруль. Надо уходить. Идем. ман фаромӯш кардам ки роҳраи варзишӣ бояд ҳаракат кунад. Бузурге гуфтааст, санъати кино аз ҳама санъати бузург аст. санъати кино, яъне дар кино инсон ғизои солим мегирад, дар варзиш низ ҷисму ҷон, рӯҳ яъне қавӣ мегардад. яъне тавъамии пайвастагии ин дуро устод мехоҳем равшанӣ андозед. медонед, миллата шинос кардан аз ҳама осонтар ҳамин ду роҳ ҳаст. роҳи санъат ва роҳи варзиш. шумо агар ҳамчин ягон филми хуби, як роли хуби дар филм офаре, дар як шабонарӯз чанд миллион нафарон мебинанд он филма, шинохта мекунанд. агар шумо ҳамчин варзишгар дар як варзиши байналмилалӣ иштирок карда
вақте ки парчами тоҷикистоно мебардоранд чандин миллион нафарон мебинам ки шумо шинохта мешед ва яке аз роҳҳои осоне ки миллата машҳур кардану шинос кардану чӣ кардан ман мегӯм ки ҳамин мисли ки шумо ҳозир пешниҳод кардед ин фарҳанг санъат ин варзиш аст пеш аз оне ки ба рассомӣ майл кардеду ба мусиқӣ майл кардед дар овони наврасӣ ба навъи варзиш машғул мешудед устод кадом навъи варзиш бештар ба шумо дилписанд буд шумо медонед ман дар деҳа калон шидагӣ дар деҳа таваллуд шидагӣ дар деҳа калон шидагӣ дар ҳамун хонае ки 72 ман ҳозир 72 солаам 72 сол пеш дар ҳамин ҳазрати мавлоно дар хонаи падару модарам ҳозирам ҳамун хона ҳастам дар ҳамун ҳавлӣ зиндагӣ мекунам ман умр ба сар гузаронда истодам бинагони азиз устод дигар 72 нагӯед манзури ман шумо фаҳмидед ман шар намедиҳам ва дар деҳа варзиши асосӣ ин бел кетма дост буд хакм ба ғайр аз инам рости гап баъди дарс ҳар рӯз ё ин ки ман футболро нағз медидам ҳамчун баскетболам нағз бозӣ мекардам лекин синфҳои 9-10 ба ғайр аз камакак машқи боксам ҳамин хеле як чӣ буд гандбол гуфтагӣ яъне бо даст тӯпи дастӣ қатӣ машғул шидагӣ будам бисёр нағз бозӣ мекардам чанд ҷоиза гирифтагӣ будем ҳамун дар душанбе аз деҳа омада дар душанбе бачаҳои дигар мактабо қатӣ сабқат мекардед ҳамин хел буд бораи ҳамин агар гӯям аз ҷавонӣ аз солҳои мактабӣ ҷавонӣ то ҳозир ҳамун ҷуворҳои гирди атрофа ман тоза мекунам алафоша медирам боғ дорам боға нигоҳ мекунам замин дорам замина нигоҳ мекунам ин ҳамаш меҳнатае меҳнат варзиш ягони азиз ман ҳар саҳар соати 4 мехезам то соати 11-12 рӯза фақат ҳамин корҳои хоҷагиву варзиши чӣ барои ҳамин як режим пайдо шидагӣ дар ман шабакаи моро тарк накунед ҳамроҳи мо бошед устоди азиз валакай ман тасмим гирифтам ки ягони азиз тамрини аввалро аввалки устод зуд аммо устод пешдастӣ кардам вақта вой натеҷора вақт ғанимат хуб мо дар анҳамин таҷҳизоти яъне замонавӣ аст барои хуб тахтапушт китфҳо шонаҳо мушакҳои бадан яъне аз миёнбанд боло аст яъне тамрини аввали шоу барномаи машқи қавитан аст замин хотир бо мо буданро фаромӯш накунед ҳамроҳи устоди азиз муҳаммад али маҳмадов норманди халқии ҷумҳурии тоҷикистон дуруст тамрини аввалро якҷо аллакай устод омодаашам фикр мекунам баъдан пурра гарм шуд устувор гардидан ман устод шумо мода ҳастед не мо сабқат намекунем не ман монда нашудам пас ман фикр мекунам агар иҷро кунем якҷо то монда шавӣ фикр мекунам лекин мо боз мебинем дар ҷараён чӣ гап мешавад 2 3 ҳозир ё аз ман ба фикрам душвор аст ё ба назар мерасад барои шумо душвор нест устод не хуб устоди азиз чӣ гуна ҳис мекунед ҳаракатҳои мушакҳои бадан дар ҷараёни шумо медонед барои ман ин машқи хуб аст ва ёрдам мекунад ба сабаби он ки ҳамин сутунмоҳраи ман якчанд бор маиб шудагӣ ман дар вақти сиёмка дар вақти филм ба навор гирифтан мисол дар филми
«Мир вашему дому» бале. дар филми Тоир Собиров. Ман якум бор дар умрам дар ҳамун филм дар асп нишаста будам. Болои асп. Дар болои асп. Ва чанд боре ғалтидам аз болои асп. баъд аз он Тоир Собиров маҷбур мекардан ки ҳамун трюке ки кардан дар кор бояд каскадёро иҷро кунанд. Мегуфтанд ки ва як суханаш аҷоиб буд он каса. Он кас мегуфтанд ки Маҳамадалиҷон бачем чон кунам каскадёра худат йигитку задангир бачем. вақте ки ин хел мегуфтанд акн духтаракҳо истодагӣ бонувон истодагӣ акн медонед вай ҳаво медоданд да. хай баъд маҷбур мешудем чӣ мекардем, лекин ин медонед ин хато аст, ин хуб нест ба сабаби он ки хай гуфтам ку чанд бор аз асп ғалтидагӣ миёнам ҳамин хеле як дардманд шудагӣ. баъд аз он дар филми «Золотая стрела», филми Саидо Қурбонов, унҷа ба ман як чемпиони ҷаҳони чемпиони дар мотоцикл ронандаи мотоцикл чемпиони ҷаҳона бозӣ кардагӣ будам. шумо медонед ҳамунҷа ҳам якум бор дар умрам дар мотоцикл нишаста будам. ҳамунҷа боз ҳолат рух дод. ёд гирифтам ҳамун филмба мотоциклрония ёд гирифтам, лекин чанд бор ғалтидам. чанд бор то ҳатто як трюкам худам иҷро кардам ҳамун назди меҳмонхонаи ваҳшба ҷои роҳгузор ба ҳамун қаҳрамони филм духтарак ҳамунҷа мегузараду ман мотоцикл қати ба сари шаст мебиём вай духтарака назанам гуфта мотоцикла як тараф гирифта даруни ҷӯйба меғалтам ман. он вақт ҷӯй буд, ҳозир ҷӯй нест унҷа ба. инам хая кун намедонам ин кори каскадёр умуман, ин кори актёр не. хая кун мехостем ки худамон саҳна ба чизои ин як ҷавон будем да. мехостем ки як хотира як чизмонат худамон иҷро кунем ин чизоя. аз болои бом ғалтидагӣ вақте ки филми «Стрелба дуплета» Марат Орипов гирифтагӣ буданд, аз болои бом поқати бома шикоф карда да поён ба унҷа ҳам сахт маиб шудагӣ ман. хая кун шукрона зинда мондем да. форма яъне бадани қомати расои шумо сираш дар чи аст? ба ғайр аз оне ки мисол ҳар саҳар каме медавам, ҳар саҳар каме як чизи ҷисмонӣ бо меҳнатам ҳар саҳар 4, 5, 6 соат меҳнат мекунам. инам як чизи ҷисмонӣ. барои ҳамин ин чизоя истифода бурдам дар кор. акун ман деҳа ба ки ҳастам мумкин ман ба ин чизо осонтар бошаду ҳаррӯза шаҳр ба мумкин ин ҷавоно ин хеле шароит надоранд ва фақат маҷбуранд ки зал ба омада машқ кунанд. бегоҳӣ масалан бегоҳӣ хӯрок мехӯред? не ман субҳ умуман субҳ аз ҳама беҳтар хӯроки субҳ хӯрдан дар кор, лекин ман соати 11-12 хӯроки субҳам бегонӣ тақрибан аз соати 5 то соати 7 бегонирем. ҳамунам акун чӣ хел гӯям соати 11-12 ба ҳаракат мекунам ки хӯроки ин хел худтоб шакароб ошро дӯст медоред? он қадар ба ош ин қадар чӣ нестам. ман ҳар гуна зироатҳои заминӣ алафу сабзавоту ҳамин чизаам нағз мебинам. тавсияи устод ба маврид буд ва ҷолибият боз дар он аст ки устод шумо гуфтед волейбол, гандбол, баскетбол. масалан пеш дар даврони шумо шоҳи футбол Пеле, Марадона буда. масалан он вақт фикр мекунам дигар фазо буд. Пеле будам да, соли 61-62 чемпионати ҷаҳон ба алака якум бор шинос шудам, шунидам чи ин Пеле буд. Марадона баъдтар. Марадона дертар. ман як шумо ба таклиф дорам. шумо оз дар бораи Марадона, дар бораи Пеле гап задаистед. Омо худамон команда дорем. Худамонам яъне
дастаи истиқлол шахсои бузург дорем мо. Ба наздикӣ ман дар бораи як вай оила қадиман шунос, оилаи Раҳимовҳо. Ҳозир командаи агар хато накунам Рубина вай ҳамчун тренер машқ карда истодасту ва лигаи олӣ ҳамон лигаи олӣ ба баровардан командая ин Рашид Раҳимов ҳастанд. Ҳамватани мо. албатта медонед вай бача ман ино 5 нафар 4 нафар акау додару 1 нафар акаи калонишон. Ино умуман дар интернет калон шудагӣ буданд. Падарашон барвақт гузашт, модарашон бисёр душворӣ кашид бачая ба воя расондан ва ё дар мактаби интернет калон шуданд. Ва бубинед ки вай инсон худаша сохт. Якумаш вақте ки командаи Комир буд, вай командаи Комир ҳамун чанд нафарои ҳамун лигаи олӣ баромада иштирок мекарданд. Ҳозир бошад ҳамчун тренер командаи ба лигаи олӣ баромад. Акун ҳозир дар лигаи олӣ ман таклиф дорам ки дар бораи Раҳимовҳо як намоиш албатта ташаккури зиёд устод барои ёдовар шудан. Ба наздикӣ пештар филм ба Муҳсин Муҳаммадиев бахшида шуда буд. Тақрибан 1 соат буд ин филм, ин достон бисёр дар дараҷаи олӣ сабт шуд ба хотири ҳамон маҳорати касбии футболбози ҳирфаии тоҷик Муҳсин Муҳаммадиев. мо фикр мекунем ба анамон нафаре ки шумо боз таъкид кардед як достони дигар медонед ино ҳоле ҳастанд, ино зиндаанд, оно ба сар бурда истоданд. Ба ҳамин зиндагишон дар бораи уно филм сохтанд дар то. инам як чизи тарбиявӣ барои ҷавонон мешавад, албатта барои насли наврас. устоди азиз, саволҳо боз бештар ҳастанд ва замин хотир бинагони азиз мо мегузарем ба тамрини дуюми шоу барномаи Вашиқавитан, чун ҳамзамон сабқат аст, санҷиши усулӣ бадавад. худ қазоват кунед. бадани расои устод, ҳаракатҳои бозуҳо, бандҳо, зонҳо, қомати расои устод аз он далолат медиҳад ки устод ҳоло ҳам омода ҳастанд дар филмҳои басу душвор, яъне муҳофизатӣ, як ҳарбаҳои шарқӣ чикор кунанд? ширкат варзанд. ягони азиз, омода бас чап, як дасти чап, рост, чап. устод ойста, каме ойстатар. Як, албатта, 2, 3, 4, 5, 6. бисёр олӣ. Каме акнун устод ҳаракат мекунем бо пойҳо, бале, бо пойҳо мисли бисёр олӣ. ҳозир устод омода. акнун аз бар, аз самти бар оҳиста. аҳсан устод, аҳсан. бисёр олӣ. ягони азиз, устод ҳоло ҳам ба ислоҳ формаи муқаррарӣ ҷобаҷо аст. акнун каме нафас рост мекунем. маънис дар ин ҳаракат нафас бештар иҷро мешавад. бо пойҳо ишора мекунем устод. бо пойҳо ин хела? бале. пой чап топ хӯрда, бо пой рост ҳаракат мекунем устод. асан. азинаш. дор. бо дутои дигар устод. яъне 1, 2. акнун устод як 5 сония 10 сония нафас рост мекунем. 5. баъд ман дастро бардошта каме оҳиста аз ҷои худ ҳаракат карда ҷаҳида. бале. зуд. бале. бисёр олӣ. буданд фикрҳо, буданд орзуҳое ки масалан шумо пеш аз ҳунарманд шудан шояд варзишгар мешавед. шояд қаҳрамони ҷаҳон оид ба навъи варзиши ҷудо, ё масалан бокс, ё масалан футбол, шояд. шумо медонед ман ин санъаткор, умуман актёр, касби актёрӣ
киностудия дер омада. Ман ҷавон бояд умуман аз касби актёрия аз сину соли мактаб аз синфи ақаллан синфи 5-7 бояд омӯзад, ёд гирад. ҳар хела намудо кружокҳо ҳастанд, назди театроба ҳастанд. ман 27 сола ба омадам, гуфтам ку дер омадам. сабаб ҳамин шуд ки як рӯз ду нафар як духтарака ранҷонданд, хафа карданд. вай духтарак танҳо буд, касе набуд ки пушти вая гирад. дар байни ҳамун ду нафар қати ҷанг кардем, манам задам ва ёам мана задам. лекин ҳамин чиз медонед дар зиндагӣ як чиз сабаб мешавад. ҳамин чиз сабаб шуд ки ҳамин ҷангу шапошапи моя Марат Орипов аз дур дида будааст ҳамин чия. баъд студент будам, студенти университет мехондам ки як рӯз аз киностудия нафаре омаду гуфтанд ки Марат Орипов якта филм гирифта истодааст ва шумо таклиф карда истодааст ки ҳамун қаҳрамон гуфта истодааст ки ҳамун филмба шумо иштирок кунеду ҳамун филмба бозӣ кунед. хайр хулоса ҳамин сабаб шуд ки Марат Орипов қати шинос шудем, ҳамкорӣ кардем ва умуман муаллими якуми ман умуман Марат Орипов ва сабаби киностудия омадагии ман ҳамин Марат Орипов як бокс шуду. дидед мегони азиз аз куҷо маншаъ мегирад, дидед ана ҳамун ҳаракатҳо. ана ҳамин умуман медонед барои актёр тамоми намуди варзишҳоя омӯхтан дар кор. инҷа ба ҳам шпага дар кор, ҳам асбсворӣ дар кор, ҳам шиноварӣ дар кор, ҳам боксу баскетболу. шумо вақте ки дар хориҷ филм ба навор мегиранд ва актёре ки таклиф мекунанд роля иҷро кардан, мисол агар вай мо мебинем актёрое ки мисол мошинронӣ мекунанд, автогонка мегӯям ку вай ба суръати бисёр баланд тай мекунад. як чиз ҳаст, ҳатман ва ё дар муддати чанд моҳ тайёрӣ мебинанд, яъне меомӯзанд. агар вай шиновар бошад, касби шиновария меомӯзанд. агар кадом намуде ки бошад, ҳаракат мекунанд ки муддати чандин моҳҳо ба ҳамин чиза омӯзанд. ман як рӯз аз мосфилм ҳамин гузашта истодам, Смоктуновский гуфтаги як актёри бузурги Россия. Шекспира якум бозӣ кардаги умуман дар навор дар филми Россия ба фикрам аз он кас беҳтаришка натонест иҷро карда. медонед вай ба ошхона хеле мисли ҳозир омада истодем як коридор, инҷа ба ошхона, ҳамун назди ошхона ба либосҳои гадогия пӯшидагӣ Смоктуновский як чӯб дасташ ба ю гадогӣ карда истодааст. мардуме ки ошхона ба медарун, яке ман дидам, ман гуфтам ё тавба, Смоктуновский гадогӣ карда истодааст. баъде ки фаҳмам истодам, хай баъд одамо чӣ ман истодам, гуфтам як мебурорам петиам дасташон ба ки вай гуфт ки роля омӯхта истодааст. ҳамин медонед ин фақат акум гӯем ин як роли гадоя. мисол як роли мисол мо бузкашӣ мекунем. актёр бояд бузкашиам тонад, асбсвория значит омӯхтан дар кор. баъд дар ҳамун филми Золотая стрела ба ғайр аз мотоцикл, он чизе ки ман чемпиони ҷаҳона бозӣ кардагӣ будам, ронандани мотоцикл, унҷа ба боз ман ҳамчун аз найза аз чӣ камон ҳамунам ёд гирифтам, ҳамунам омӯхтам дар филм ки ҳамчун чемпиони ман тайёр кардам ҳамун қаҳрамони филма як духтарака ки ваям чемпиони ҷаҳон шуд. медонед агар шумо натонед, агар шумо аз уҳдааш наброед, тамошобин ҳеҷ вақт шумо ба боварӣ намекунад.
барои ҳамун агар хояти тамошобин бовар кунаду ки ин касбҳоя аз худ омӯхтан дар кор ёд гирифтан дар кор. барои ҳунарманди касбӣ шудан истеъдоди худододӣ лозим аст ё заҳмату талош? як олими бузург гуфтагӣ буд ки талант ин 99% меҳнату 1% худодод. 99%аш ин бояд меҳнат бошад. мисли ки шумо меҳнат мекунед, мисли ки шумо варзиш мекунед, мисли ки шумо ин ҳамин хел аст. як варзишгар кори ҳунарманда карда наметавонад. яъне ҳунарманд кори 100 нафарро иҷро мекунад. ин ҳамаш як омӯхтан дар кор шуд. якум филме ки филми ҳам марад орипов стрелба дублетон шумо медонед соли 1979 умуман карате дар СССР дар шӯравӣ нав пайдо шудагӣ буд. ана яке аз дар филме ки мумкин ин филми нахустин буд ки ман як ҳамун чизи каратея дар филм иҷро кардам, истифода бурдам. омада будем аз Москав як варзишгар омадагӣ буд. ҳамин чизоя мо барои филм махсус барои филм мо тайёр кардагӣ буду нишон додагӣ будам. бисёр оли. бинандагони азиз, акнун суҳбати бисёр ҷолиб доир ба дарки ҳамин ҳунар масъалаҳои ҳунари касбӣ онро мегузорем ба тамрини навбатии барномаи Машқи Қавитан ва боз суҳбатҳо суолҳо моро дар пеш интизор аст. ҳамроҳи мо бошед, шабакаи моро тарк накунед. бисёр оли. Хел маъқул. аз ҳисоби аспсаворию ҳунармандӣ аллакай бисёр байхас бурдан чӣ гуна бояд амалро иҷро кард. бисёр монда нашудед? боз чӣ? як даври дигар иҷро мекунем ба зуд ба гиреми варзиши нишаста. Бодар кунед. Зиёдтар ман зиёдтар мекунам. яъне то анамун ҳаракати боз бештари мушаку боз дубора ба ҳамин хотима мебаршем. омода ҳастед? 1 2 3 фикр мекунам кифоя аст. медонед дар иҷрои ин тамрин баъзе ҷавонҳо низ танқисӣ мекашанд. Чун қадар душвор наст. душвор лекин барои иҷрои ин китфҳо ва бозуҳои қавӣ лозим аст. бештари варзишгарони ҳирфаӣ кас зудтар яъне чӣ гуна шумо иҷро кардед? Не, барои дастом не. миён ки камакак азоб метиҳад, миён ҳис мекунам. Дасту по он қадар бисёр оли. акнун устоди азиз мо каме фанор мегузорем ва оҳиста агар ба гилеми варзишӣ менишинем бисёр оли. дастҳоро ба пушт мегузорем устод. бале ана мегуна пойро 5 маротиба ба самти худ оҳиста бале ба самти ақиб ба пеш боз шуд кифоя каме 5 4 шалис мекунед. не нормально. хуб аст. 3 2 1 боз меравем. бале 1 2 3 4 5 ба фикрам ҳамун лаҳзаҳои гандболу волейбол бештар ба ёдатон омад фикр мекунам. медонед ин 50 сол пешин буд. як маротибаи дигар устод бо ҳамин мо тамринро ба анҷом мерасонем. 1 2 3 4 5 новобаста аз ҳунарманди асил будани устод имрӯз дар барнома боз мо як паҳлӯи дигари
варзишии устод, яъне варзишгар буданашонро имрӯз ҳаракатҳои бозуҳо, мушакҳо, панҷаҳои даст, пойҳо масалан, иҷрои масалан банд дар оғоз барои тахтапӯш мушакҳо, барои роҳҳои нафас имрӯз мо мушоҳида кардем, шоҳид будем. Ва устод оҳиста имкон бошад албатта пирам. беҳтарин устод. шумо ба ташаккур ки ба намоиши худ таклиф кардед. Саломат бошед устод. Инам як барои насли наврас, барои ҷавонон ин коре ки мо имрӯз кардем, инам як дарс буд. Албатта устод. яъне варзиш сину сола нигоҳ намекунад. аз ҳамин рӯзи таваллуд то ҳамон рӯзи ақаллан 72 солагии мана бо варзиш рӯз гузаронед, варзиш гузаронед, дар мусобиқаҳо иштирок кунед, парчами тоҷикистонро бардоред, саломатии худтонро нигоҳ доред. ташаккур шумо барои таклифи кардагӣ миннатдорам. саломат бошед. сипоси беандоза барои ширкати шумо. ҳаракатҳо, суҳбатҳо, тавсияҳои шумо барои мо ҷавонон, наврасон, кулли мардуми шарифи кишвар як дарс шуд. мисле ки имрӯз мо дар як аудитория нишастему, аз шумо дарси ибрат гирифтем. Саломат сипоси беандоза. акнун бинагони азиз, сабқат низ ба анҷом расид. қавитани қаҳрамони барномаи мо устоди азиз ҳунарманди халқии ҷумҳурии тоҷикистон, устоди маҳбуби кишвар, яъне на танҳо ҷумҳурии тоҷикистон, балки берун аз он ҷаҳон, актёри ҷаҳонӣ муҳаммад Али Маҳмадов, яъне дар 70 филмҳо нақшофарӣ кардаанд, коргардон, продюсер, рассом, мусиқишинос, билохира варзишгари касбӣ. устоди азиз, мардаки хуб. сипос. Раҳмат шумо. саломат бошед. хайр, то барномаи дигари телевизиони варзиш бо